ассалому алайкум кадбонони азиз, ба канали Кулчақанд хуш омадед. имрӯз тарзи таҳияи нушобаи олуболуро пешниҳод мекунам барои захираи зимистон. Сараввал, чун ҳама захираҳо ҳама чизро тоза ва тамиз мешӯем, банкаҳоро 10 дақиқагӣ дар буғ нигоҳ медорем, меваҳоро тоза шуста мехушконем ва ба банкаҳо меандозем. миқдори мева бояд ҳамон гуна ки дар навор мебинед бошад, яъне нисфи банка. ва баъдан барои банкаи 2 литра 2 паймона шакар мерезем ва баъдан оби ҷӯшомада истодаро, мо қаблан обро ҷӯшонидем, оби ҷӯшомада истодаро ба банкаҳо мерезем ва миқдори об бояд ҳамон гуна бошад ки каме аз лаби банка резад. ин ҳатмӣ аст. ва баъдан сарпӯшакҳоро ҳам ки қаблан ҷӯшонидем ба банкаҳо мемонем ва бо асбоби банка маҳкамкунӣ онҳоро маҳкам мекунем. баъди маҳкам кардан каме банкаҳоро соҳиш медиҳем, то ки шакар пурра ҳал шавад ва бо 2-3 дастархони ғафс онҳоро ба муддати 2 шабона рӯз гарм печонида мемонем ва хуб омода шудаанд. барои зимистон захира тайёр аст. ташаккури зиёд ки бо ман ҳастед. то видеои дигар, худо нигаҳдор.